раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода бо сафари корӣ ба деҳаи иттифоқи ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистони ноҳияи Вахш ташриф оварда аз рафти корҳои сохтмониву ободонӣ дар ин мавзеъ дидан намуд. дар ин ҷо ба раиси вилоят иттилоъ доданд ки барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ маҳсулоти сохтмонӣ таъмин буда, аз ҳисоби хоҳишмандон кормандони ташкилоту муассисаҳо ки барои кӯмак меоянд қувваи корӣ мерасад. дар баробари бунёди хонаҳои истиқоматӣ кашидани хати барқ ва насби симчӯбҳо, насби трансформатор ва ба тартиб овардани роҳи деҳа анҷом дода мешавад. раиси вилоят таъкид бар он доштанд ки ба сифати корҳои сохтмонӣ диққати ҷиддӣ равона гардад ва дар муҳлати пешбинишуда хонаҳои истиқоматӣ ба соҳибонаш супурда шавад. масъулини ноҳияи Вахш раиси вилоятро бовар кунониданд ки дар ҳамдастӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоту муассисаҳо корҳои бунёдкориву ободонӣ вусъат ёфта дар кӯтоҳтарин фурсат манзилҳои истиқоматӣ пешкаши сокинон мегардад. бо сабаби гармии рӯзҳои охир раиси вилоят таъкид бар он доштанд ки қоидаҳои санитарии гигиенӣ байни аҳолӣ риоя ва дигар корҳои ташкилӣ дида баромада шавад. Муҳаммад Шариф Нуралӣ, Нарзулло Олим, Намозали Эргаш, Ноҳияи Вахш, Ахбор.